маънии қай кардан ин аст ки инсон хурдагиашро аз меъда ба сабаби дилшӯрӣ ва ғайра партояд. қай кардан танҳо дар ду сурат рӯзаро мешиканад. якум, худ ба худ қай пурдаҳон ояд ва инсони рӯзадор дидаву дониста, яъне медонист ки рӯзадор аст, миқдори як нахуд ё зиёдатар аз онро фурӯ барад. сурати дуввум, дидаву дониста бо пуридаҳон худро қай кунонад, яъне қасдан медонист ки рӯзадор аст, ба феъли худаш коре кард ки партояд. масалан, ба гулӯяш чилик андохта бо пурии таҳон партофт. дар ин ду сурат рӯза фосид мешавад ва қазои як рӯз воҷиб мешавад. албатта кафораи рӯза дар ин ду сурат воҷиб намешавад. аммо дар дигар суратҳо, масалан, худ ба худ қай кард, яъне қай худаш омад ва рӯзадор ҳамаашро ба берун партофт ва чизе ба қафо нарафт, ё қай худ ба худ омад ва худ ба худ фурӯ рафт, яъне на ба феъли рӯзадор, балки қай худаш вопас ба меъда рафт. пурдаҳон будан ё набудан фарқи надорад. дар чунин суратҳо рӯза фосид намешавад. хулосаи калом дар масъалаи қай ин аст ки танҳо дар ду сурати мазкура рӯза фосид мешаваду халос. дар боқӣ суратҳо рӯза фосид намешавад. валлоҳу аъламу биссавоб. ба ҳаволаи фатовои шомӣ ҷилди 2 саҳифаи 414, фатовои ҳаққония ҷилди 4 саҳифаи 164, баҳрурроиқ ҷилди 2 саҳифаи 274, фатовои дорулулуми закариё ҷилди 3 саҳифаи 290. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.